14 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободонию созандагӣ, ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун, боздид аз фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинон ба вилояти Суғд ташриф оварданд. сафари кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноҳияи Айнӣ оғоз гардид. дар фурудгоҳи муваққатии мавзеи Кончочи ноҳияи Айнӣ сарвари давлатро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва роҳбарону фаъолони вилоят самимона истиқбол гирифтанд. дар ин мавзеъ нахуст президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи маъдантозакунии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талко Голдро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. аснои шиносоӣ бо раванди коркарди ашёи хом ва дигар корҳои дар ин минтақаи саноатӣ анҷом ёфта маълум гардид ки дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талко Голд дар асоси лоиҳа ва нақшаи таҳризӣ гардида ғанисозии маъдан бо усули флотатсиякунонӣ дар як шабонарӯз 5000 тонна ва солона 1,5 миллион тоннаро ташкил медиҳад. дар ҳамин замина ҳаҷми истеҳсоли солонаи фулузоти тилло 2,2 тонна ва сурма 21 000 тоннаро дар бар мегирад. барои ба кор даровардани корхона аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷик ва ҷамъияти саҳомии Тибет Хуаю 136 миллион доллари амрикоӣ харҷ гардида истихроҷу ғанисозии маъдан бо истифода аз техника ва технологияи муосири ширкатҳои бонуфузи ҷаҳон сурат мегирад. аз ҷумла барои ба хока табдил додани маъдан бори аввал дар минтақа дар хати технологӣ дастгоҳу таҷҳизоти ширкати Метсои Финляндия васл карда шудааст, ки дар соҳаи кӯҳкории Аврупо ва ҷаҳон ба таври васеъ истифода мешавад. техника ва механизми маъданборкунии ширкати Волваи Шветсия бошад дар қисмати тарзи кушоди кон мавриди истифода қарор дорад. технологияи 14 коргоҳи ғанигардонии маъдан аз ширкатҳои бонуфузи ҷумҳурии мардумии Чин дастрас карда шудааст ва дар ин ҷо ашёи хом ба таври автоматик коркард мешавад. ба таъкиди мутахассисони соҳа истифодаи чунин дастгоҳу таҷҳизоти муосир дар раванди истеҳсолот ба самаранокии кор ва сифати маҳсулот таъсири мусбат мерасонад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи истеҳсоли консентрати тилло ва сурмаи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Талко Голд зиёда аз 1500 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуда барои татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат аз роҳу усулҳои муосир ки бозори ҷаҳонӣ онро талаб мекунад истифода мебаранд. бештари кормандонро сокинони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. ёдовар мешавем ки то ин вақт дар корҳои сохтмонӣ ва васлгарии ин иншооти бузурги саноатӣ беш аз 2000 нафар бинокор ва кормандони муҳандисию техникӣ иштирок намуданд. дар давоми 4 сол тамоми иншоотҳои корхона пурра ба кор дода шуд. аз он ҷумла иншоотҳои экологӣ, иншоотҳои зеризаминӣ, иншоотҳои рӯи заминӣ ва иншоотҳои ёрирасон ифтидо гардид. раванди истеҳсолот дар корхона пурра ба таври автоматикӣ ба кор монда, ҷамъоварии маъдан, майдакунии маъдан, ҷудо кардани маъдан, ғанигардонии маъдан бо усули электронӣ назорат карда мешавад. мо фахр мекунем ки дар чунин корхонаи замонавӣ кору фаъолият мекунем. дар ин ҷо бо 3 вақт хӯроки гарм, бо сару либоси махсус ва инчунин бо ҷои хоби замонавӣ таъмин гаштем. имрӯз калонтарин корхонаи маъдантозакунӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода шуд, ки мо мутахассисони ҷавон бо ҷои кор таъмин шудем. иқтидори лоиҳавии корхона коркарди 5000 тонн маъданро дар як шабонарӯз дар бар гирифта тамоми механизм ва таҷҳизотҳои замонавии Аврупо, аз ҷумла таҷҳизотҳои маъданмайдакунӣ ширкати Метсои Финляндия, механизмҳои маъданборкунии Волваи Шветсия, механизмҳои борбардории нуклеон, нақлиётҳои боркашонии тонил ва таҷҳизотҳо барои ғанигардонии маъдан аз ширкатҳои бонуфузи Чин истифода мешаванд.
таъкид гардид ки дар ин корхона истихроҷи маъдан тариқи коркарди зеризаминӣ ва тарзи кушод сурат мегирад. то имрӯз барои истихроҷи тилло ва сурма зиёда аз 25 000 метр нақб канда шудааст. дар қисмати тарзи кушоди кон бошад корҳои қабаткушоӣ идома дорад. ҳаҷми корҳои қабаткушоӣ 218 554 метри мураббаъ ва пармагарӣ бошад бештар аз 10 000 метр иҷро карда шудааст. аз қисмати тарзи кушоди кон дар як шабонарӯз зиёда аз 2000 тонна маъдан истихроҷ ва бо воситаи техникаю механизми зарурӣ ба коргоҳҳои ғанисозӣ интиқол дода мешавад. барои таъмини саривақтии фабрикаи бойгардонии маъдан бо ашёи хом зиёда аз 25 километр нақбҳои лозимии зеризаминӣ ҳафорӣ шудаанд. дар як шабонарӯз аз нақбҳои зеризаминӣ 3000 тонна маъдан ба коргоҳи ғанигардонӣ интиқол дода мешавад. инфрасохтори мазкур аз нақбҳои асосӣ, нақбҳои ёрирасон иборат мебошанд ва барои коркар пурра омода мебошанд. ҳамзамон дар маҳалли сохтмон бо дарозии қариб 5 километр канали обгузар бунёд карда шудааст. тариқи ин канал оби шохобҳои минтақаи кончоч аз мавзеи корхона берун бурда мешавад ки ин амал бо мақсади беҳдошти вазъи экологӣ ва зарар нарасидан ба табиати зебою нотакрори ин минтақаи сайёҳӣ иҷро карда шудааст. иншооти дигаре ки бо мақсади беҳдошти вазъи экологии минтақа бунёд карда шуд, ин анбори нигаҳдории партовҳои коркардшуда мебошад. ин иншоот дорои сарбанди регӣ буда ихроҷи партовҳоро нигоҳ медорад. бо мақсади риояи талаботҳои ҳифзи муҳити зист, лоиҳаи коркарди кони канчоч барои ҷойгир намудани партовҳои истеҳсолот, сохтмони партовгоҳ бо сарбанди баландиаш 55 метр ва ғунҷоишаш 14 миллион метри мукааб пешбинӣ гардидааст ки сохтмонаш бо маром идома дорад. ҳамчунин оби тозаи дарёҳои болооб аз минтақаи саноатӣ тавассути канали бетонии 5 километра интиқол дода мешавад. ба гуфти масъулон обҳои техникӣ дар коргоҳҳои бойгардонӣ ба такрор бо тарзи занҷири сарбаста истифода мешавад ва он ба муҳити зист таъсири манфӣ намерасонад. хушбахтона лоиҳаи коркарди кони канчоч истифодаи маводҳои химиявии сахттаъсирро пешбинӣ накардааст. барои ба роҳ мондани фаъолияти пурсамару муназзами ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Talco Gold бо насби қариб 100 стунпояи оҳанӣ аз масофаи 34 километр хати интиқоли баландшиддати нерӯи барқ кашида шуда як зеристгоҳ ки тавоноиаш 110 ба 10 киловолтро дар бар мегирад бунёд гардидааст. баъди ба истифода додани зеристгоҳи мазкур аҳолии деҳоти атрофи корхона низ бо қувваи барқ таъмин шуданд. дар зеристгоҳи мазкур 2 адад трансформатори қуввагии 16 000 киловолт ампера, як адад трансформатори фузуншиддат ва 2 адад трансформаторҳои шиддат ва трансформаторҳои ҷараёнӣ насб гардида шудааст. мо муҳандисону кормандони ҷавони корхона ҷавобан ба ғамхориҳои ҷаноби олӣ содиқона вазифаҳои худро ба ҷой оварда тамоми донишу малакаи худро барои дар сатҳи зарури технологӣ нигоҳ доштани корхона сарф хоҳем кард. ин корхонаи бузурги саноатӣ дар заминаи конҳои чӯлбоӣ, кончоч ва шахкон бунёд гардида, тибқи маълумоти масъулон захираи умумии сурма 265 000 тонна ва тилло 50 тоннаро ташкил медиҳад. ёдовар мешавем ки корҳои сохтмонӣ дар ин корхонаи бузурги саноатӣ бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 24 июни соли 2018 оғоз гардида буд. 12 сентябри соли 2020 сарвари давлат бо рафти корҳои сохтмонӣ шинос шуда барои бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода додани корхона ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас дода буданд.
маврид ба таъкид аст ки давоми солҳои охир бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ дар мамлакат рушди соҳаи саноати металлургӣ таъмин гардида корхонаҳои нав ба кор дароварда шуданд ки дар ин замина истихроҷ ва коркарди маъдан то ба ҳадди ниҳоӣ расид ва ин иқдом дар рушди иқтисоди миллӣ ва таъсиси ҳазорҳо ҷойҳои нави корӣ натиҷаи дилхоҳ ба бор овард. Хусусан дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ин раванд вусъати бештар пайдо кардааст. лоиҳаи коркарди кони Канчоҷ яке аз лоиҳаҳои бузурги соҳаи кӯҳкорӣ мебошад, ки бо шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия ва бо усули флотатсиякунонии маъдан амалӣ гардида истодааст. дар амалигардонии лоиҳаи коркари кори Канчоҷ мутахассисони сатҳи донишашон баланд бо таҷриба ҷалб карда шуданд. дар оянда ин корхона як мактаби таҷрибавии хуб барои мутахассисони ҷавони соҳаи кӯҳкорӣ шуда метавонад.